ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумотша дар WhatsApp экранда рӯй кунем. Дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аз куҷо ба мо хона, квартира, замин рӯй кардан ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ. Аз куҷое ки ман номшам мегирам, аз ҳамҷо хона, квартира ки ягон чиз ҳаста, яъне ки номои гирифтаги ман ҳамҷода ҳаста хона. Хоб дӯстони аз ҳастай хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Рӯдакӣ рӯй кардам, ҳастай аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи Фархорхона ҳастай, аз территорияи Муъминобод дӯстони аз ҳастай, аз территорияи шаҳри Кӯлоб ҳастай, аз территорияи шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар, шаҳри Ҳисор, шаҳри Турсузода ва тарафҳои Ёвон ҳастай. Ва ҳастай квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Кӯлоб ва шаҳри Бухтар ҳам ҳастай. Навор сар мешавад аз нархҳои 50-55 то нархҳои болора ва курси имзо бошад 121 сомону 90 дирҳам. Навор сар мекунем, маромад рафтем. Мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастай дӯстон, срочная қарор дорад дар маркази шаҳри Ваҳдат, пеши мактаби Терешкуа, дӯстони пеши балнисаи марказӣ. Квартира дар шаҳри Ваҳдат, пеши мактаби Терешкуа, дӯстони азиз, пеши балнисаи марказӣ, пеши бозорча ва ғайри чизо дар пешашай. дӯстони азиз, духонага квартира ҳастай ки дар 10-ум мошина қарор дорад, 50 квадрати метра. Лифтам мега дорад, лифтам кор мекунад. Духонага квартира дар 10-ум мошина 50 квадрати метра. Боб, свет, таъмин ҳастай, ҳоҷатхона, ошхона, баня, дӯстони азиз, кухнӣ ва термис ва мақсад ки ремонтшам кардагӣ ҳастай. Намехоҳед ремонт, хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ медорӣ, фақат зиндагӣ бекунед дар 10-ум ошхона, дӯстони азиз. Хоб, квартира мега дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи арзон 285 000 сомонӣ боз муомила дорад. дӯстони азиз, барои харидории конкрета ин ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобӣ шуда, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Дар пеши дом, дӯстони азиз, мактаб, мақсад балнисаи марказӣ, бозорча, дигар чизои лозимӣ ҳастай. хоб, ҷош ҷои нағд, ободӣ ва 285 нархи квартира ҳастай, бо камтар муомила мешавад. шахсоне ки мехарин ягон маълумот оиди ҳамин квартира шумо хоҳед агар фаҳмидам, дар ҳамин рақамҳош занг занед, ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мекунанд. ин рақам ҳам кор мекунад, ҳам WhatsApp дорад, дом лифт дорад. Маромад занг занед, ба иштари маълумотша худтон гирем. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастай ки срочнаи хонаи фасон, хонаи савремени. хона қарор дорад дар пеши заправкаи Фирӯза. ҳамин пеши заправкаро худоҷатони азиз, ноҳияи Рӯдакӣ дохил мешавад, пушти масҷид, пеши наздикии мактаби 177. хоб, ин тараф дӯстони азиз 100 метр масоҳат роҳи Ленинский мешавад, ин тараф 200 метр роҳи масоҳат роҳи Душанбе, яъне ки шаҳр мешавад. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастад ки хонаҳо бо тамоми замонавӣ ремонт кардагӣ ҳастад. 4 дар хонаи калон бо калидор, ошхона, баня, кухни, термис, кондитсионер, ҳама чӣ дорад. гирди хона полни худ маҳкам бо ремонтҳои замонавӣ. хоб, магазин, хоб, заправка, масҷид ҳамаш дар пешаш. ҳуҷҷатҳои хона 100% дӯстони азиз. дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 590 000 сомон ҳастай, боз муомилаи хуб дорад дӯстони азиз. 590 та ҷои беҳтарин ва бо муомила дорад. якумаш рақамҳои авилон дастӣ 95 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои 56 инашда WhatsApp доранд. ноҳияи Рӯдакӣ дӯстони азиз, заправкаи Фирӯза пешашда, пушти масҷид, хоб, пеши мактаби 170 дӯстони азиз. ҳамаи шароитош муҳайё ва хонарам беҳтарин замонавӣ бо ҳамаи шароитҳои ҳозира. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволи зиёдӣ бошад, барои аниқта карданатон дар ҳамин рақамҳош занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонам ва арзонам мекунад. срочно дӯстони азиз, нархашда арзанда, метавонед рафта бинед, бо муомилаи хуб дорад. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ ҳастай дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар ҷомати Пахтакор. дӯстони азиз, 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кардагӣ ҳастай ки бо об, свет таъмин ҳастай. об ва свет мега проблема нестай. хоб, баня, кухни ҳамаш дӯстони дар дуни хона кардагӣ мега соҳибшон. хоб, ҳастай ҳуҷҷатхона баня.
хоб термис кондитсионер ва мақсад ки температураи 64-65 дар мегӯяд гипразим. ҳамин хеле маълумоту. хоб дӯстони азиз, хона мегӯяд дастфирӯшона фурӯхта мешавад бо нархи 570 000 сомонӣ аст. боз муомила мешавад. агар вариантҳои алишӣ ба квартира бошад, домои панели нибошон мегӯяд, метавонем ки вариант пешкаш кунем. хоб ин рақамҳо шуда рақамҳои мегафон ва рақамҳои ватсапшон. нархи хона сумакӣ 570 бо муомила дорад. 4 дар хона қадди подвал, кухня ҳамачӣ дорад. ремошам ремонтҳои замонавӣ алиш ба духонагоҳ дӯстони азиз, температураи 64-65 тарафҳои гипразия мегӯяд бошад. ҳамин хел маълумот нависта. рости гап маълумот аз пешақиб нависта, намҷош нафаҳмидем. квартираи алишӣ мегӯяд ба температураи 64-65 мақсад микрорайон бошад, мегӯяд алиш мекунем. ин хона дар ноҳияи Сино дар тарафҳои пахтакои Марамат занг занем. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон, сирочнаем қарор дорад дар ноҳияи Муъминобод пеши мактаби Сида. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 хона кадагӣ аст ки баням, веранд ва калидора дорад. ноҳияи Муъминобод болои мактаби Сида дорои 6 сотиқ замин ва 4 дар хона баням, веранд, калидор ва ремонтош миёна. дастфирӯшона мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 150 000 сомон аст. боз муомила ва савдои хуб дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ фаҳмидан хоҳед нагар, дар рақамҳои поёмда аст мегафон занг зани маълумотша гиред. дӯстони азиз, агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, Марамат суҳбат маълумотша дар рақамҳои болобуда 20 ватсап, телеграм, имо дорад. рӯй кунем реклама мемонем. лайкҳоро назанем фаромӯш кунед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, пости Чимтепа 2. опси мақсад ки поёни Корвон мешавад. дӯстони азиз, пости Чимтепа 2. духонага квартира аст ки дар якум ошӯна қарор дорад. 52 квадрати метр. боб свет таъмин аст. дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис дорад. 52 квадрат. дӯстони азиз, дом худаш 4 ошона аст. дар якумаш қарор дорад. хоб канечкаи маршрути 5 гуфтага. дӯстони азиз, бо хеле маълумоти пурраша мегирен. хоб мактаб, масҷид дар наздикиша мегӯяд. мағоза, аптека дар пеши дом аст. дӯстони азиз, ремонтшам ремонти замонавӣ. дастфирӯшона фурӯхта мешавад бо нархи 350 000 сомон ки бо хай қатиқчон мақсад ки муомила ва савдоша мекунем. аниқтар маълумоти пурра дӯстони азиз аз рақамҳои поёмда ва вилон. Марамат занг занем. дӯстони азиз, нагуфтанам ки одамое ки дар навор ҳамин навори моро тамошо кардастанд, агар ки хонаи маҳқулӣ ки наёфтем, квартира ё ки замин ё хона наёфта бошед дар навори мо, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин ё квартира дар кор аст. мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо ҳам лайкҳоро назанед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Гулбоғда. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хонаи калон кардагӣ аст ки баня, ҳоҷатхона, кухни дар дохили хона мегӯяд. ранги сексиябори кардагӣ аст. бо беруна метавонем ки шумо кунем ва дарахтони мевадиҳанда дӯстони азиз дорад. дар хона мегӯяд чизе ки аст бо ҳама чизи шораш мегӯяд фурӯхта мешавад. хай кухни, гарнитуру, ҳама кондитсионер, ҳама чӣ доштаем. боз як оғӯли 15 метра дӯстони азиз дорад. мегӯяд дарахтони мевадиҳанда бо ҳастай ҳоҷатхона ва баня мегӯяд. дар беруншам ҳастайдарои ҳавлӣ нест. гирди хона маҳкам, ду хонаи калон, қадди баня, дигар чизи лозимиш кардӣ. хона ремонтҳои замонавӣ кардагиа. дастфирӯшона фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ аст. боз муомила дорад. ин рақамҳои дастии соҳибшон, рақамҳои мегафон ва 280 нархи хона аст. савдо дорад. то қад суми хоила мегӯяд алиш намешавад. шахсоне ки мехаранд омода аз пеш бинанд, муомила ва савдои хуб карда мегӯяд метиҳем. сирочна сум бахои Марамат. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, хоб пеши бозори Нихида. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар сеюм ошӯна қарор дорад. 52 квадрати метр. боб свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, ремонтҳои замонавӣ, лифт мега дорад. дӯстони азиз, хоб хай дидесен мақсад ки ремонтша бозори Нихида мегӯяд. хоб нархи квартира мегӯяд 320
5000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. хоб ин ами рақамош аст. Рақамо мегафон дӯстон азиз, дар рақамо WhatsApp ҳам доранд. Ягон савол дошта бошед, ягон маълумоти иловагӣ марҳамат занг занед. Идомега доми нав аст. Мақсад ки уже одамо мақсад ки римо зиндаӣ када, яъне ки римо када зиндаӣ кардастанд. Дигар маълумоти пурраша худтон гирем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор пушти поликлиника. Духонага квартира аст ки дар чорум шона қарор дорад. 50 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои замонави дӯстон. Таъмирш нав кардага мега дӯстон азиз ва ҳоҷатхона ҳамош мега дар дохили хона. хоб дӯстон азиз, нархи квартира мегад 359 000 сомонӣ аст. мега соҳибшон боз муомила мегад мешавад. кадоме ки хоҳам мегад бо видеошам кадаги аст мегад видеошам дар WhatsApp нависта мегад видеои пурраша мегад роё мекунед. ҳозирашта ирамо ба сурат реклама кардастем, видеошам мега ҳастай. 359 нархи квартира бо муомила дорад. ин рақамои WhatsAppшон шахсоне ки мехаред, ягон маълумоти иловагӣ дорин барои аниқтар фаҳмидан марҳамат занг занед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регарда, сеюм микрорайон. рӯ парои фарфорни завод нависем, бухай аниқтар када мегирем. духонага квартира аст ки дар чорум мошина қарор дорад. 50 квадрати метр дӯстон азиз. хоб дар сеюм микрорайонда. бо тамоми чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. лифтам мегад дорад, лифтшам кор мекунад. хоб дӯстон азиз, комнатош дестем чихел замонави кадаги аст. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва бо шароитҳои зиндагӣ, лифт ва дигар чизи лозимӣ. нархи квартира мегад 310 000 сомонӣ аст. боз муомила савдо дорад. 310 нархи квартира бо савдо доштаем. агар оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу иловагӣ барои аниқтар дар рақамҳои пӯймда аст, мегафон занг занед. ва ногуфтанам на кадоме ки квартираи фурӯшӣ, хона, замин, квартираи мошин, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан дорад, марҳамат дар рақамҳои болода WhatsApp 2020 имо, Telegram пайваст дорад. WhatsApp ҳам метавонед ки роҳӣ кунед. мо рекламада фурӯшта мемонем. мегзарем ба даҳум замини хонаи фурӯшӣ. дӯстон азиз, ҳавлии хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда, дар деҳаи Шурча. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки фундаментҳои гидаш рехтагӣ аст. гид ванашта одамо зиндагӣ дорам. нархаш мегад 45 000 сомонӣ. ҳуҷҷатош мега ҳастай. фундаментҳош рехтагӣ, мақсад камтар ами чӯша овардан рехтиан. хоб нархи 45 та рақамошон аст мегафон. шахсоне ки мехаред, ягон маълумоти иловагӣ дорем, марҳамат занг занед, маълумоти пур аниқша худтон гиред. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. дӯстон азиз, боз як квартираи фурӯшӣ аст ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фидасӣ, поёни Корвон, Гравзавод. дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар 5 мошина қарор дорад. 43 квадрати метр. ремонтш ремонтҳои замонави дӯстони азиз, яъне ки ремонти қайси сода барои зиндагӣ мешавад. хоб ва дигар маълумотам мегад тариқи телефон бо ҳамаша мефаҳмонем. нархи квартира 340 000 сомонӣ аст. боз мақсад ки муомила дорад. ин рақамошон аст ва бино ва рақамои WhatsAppшон марҳамат занг занед. бо ҳамаи чизи чораш мегад фурӯхта мешавад. дигар маълумот тариқи телефон. одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқуле ки наёфта бошед, нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира даркор аст. мо агар ёфтем пешкашто мекунем. шумо лайкотон дӯстон дар регион занед ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 12 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. хонаи назаминӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархорда, дӯстони азиз, дар ҷамоати Уртабоз, яъне ки ҳамихел нависад дӯстона соҳибшон наздикии Молбозорда. 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду хона кардаги аст ки қатъи калидорчаш ва болош нӯкшонда аст. яъне ки хонаи коробка хоҳен, айсар проекти нав ки хоҳен, ҳамира давомша мекунед. дӯстон аз гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд. хона хай коробка аст. нархаш ҳамагӣ 55 000 сомонӣ аст. боз муомилаи хуб дорад. хоб ду дар хона аст дӯстони азиз, қатъи калидор ва баняша мега дуруст аст ва 6 сотиқ дигар замин бо ҷои хонакунӣ дорад. дар Фархор, Уртабоз, наздикии Молбозор. шахсоне ки мехарам мега бо арзон ва муомила мега мекунем. марҳамат, шахсоне ки мехарем занг занед. дӯстони азиз, бозам мегӯем ки одамое ки дар навор наёфтем хона нависе пешкашто мекунем. шахсоне ки дорем хонаи фурӯшӣ дар рақамҳои WhatsApp роё кунем, мо рекламада мемонем.
این بود اول امروزه ما تو ویدیو انداختیم.